Салом алейкум бародаро. Дар МФЦ қарор дорем. Гӯяре ки регистратсия мекунам, ҳам хеле коро мекунам. Вақте ки меоем ки бепулай бародаро регистратсия кунем. Мақсад вақти соҳибхона ки мерӣ бепулай ягон сомон, ягон рубл мақсад сарф намекунем. Ин хеле авразият мефаҳмтам. Айрӯи ин хеле метиҳамтам бо пир мекунем. Айрӯи авразият пир мекунем. Пир ки кардем соҳибхона карда бошем, имзоша мемонад. Печат мечата мезанам дар онҷо. Метиҳамтам мехезем мере. Ягон ҷои қиниш неста. Ай чизо тарс накашем. Бародаро ина мо кадаем гаштем. Иншаллоҳ ягон камбуди надорем. Бародаро бепулай МФЦ мақсад регистрация 2,5-3 намехарӣ. Бепул меои ин оригинал мекунем. Главное ки соҳибхона ёфтан дар Туркия айрости кунем. Бошем бародаро.